расман муҳорибаи рейтинги дар вазни сабук 11-ум рақами рейтинг Рафаэл Физиев бо рекорди 12.4 зидди 15-ум рақами рейтинг Игнасио Бахамондес бо рекорди 17.5 рӯзи 21 июн дар турнири UFC Fight Night дар Озарбойҷон. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, чӣ гуна ки медонед мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. имрӯз пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 314 маълум шуд ва ҳозир пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Александр Волконовский $2,642,000. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Диего Лопес бошад $1,432,000. пулҳои коркардаи Педи Пимбле $471,000. Ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Майкл Чендлер бошад $521,000. пулҳои коркардаи Яир Родригес $261,000. пулҳои коркардаи Доминик Рейс $271,000 ва пулҳои коркардаи Жан Силва $131,000. хотиррасон мекунем ки муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар якум комментария закрепидшуда. ситораи UFC Педи Пимблет баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Майкл Чендлер оиди муҳориба зидди Илия Топурия фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ростига ман Топурияро фаромӯш кардум, вагарна дар октагон номи ӯро мегирифтум. ӯ аз ёди ман баромад. ана чӣ қадар ӯ барои ман муҳим аст. ман дар рейтинги вазни сабук аз ӯ боло қарор дорам ва ман бо шодӣ ӯро дар вазни сабук пешвоз мегирифтум. лекин бо эҳтимоли калон ӯ нишаста муҳорибаи унвониро интизор мешавад. баъди он корҳое ки ман бо Чендлер кардум, ман нақшаи аниқ дорам ки чӣ гуна ӯро бояд шикаст диҳам. чунки ӯ низ ба монанди Чендлер мундуқча аст, ҳатто аз Чендлер дида майдатар аст. барои ҳамин ман бо ӯ низ ҳамин корҳоро мекунам. чӣ гуна ки гуфтум касе ки хоҳиш дошта бошад бо ӯ низ чунин кор мекунам. Оливейра, Гейҷи, Пори, ҳамаи онҳо, гуфтааст Педи. бояд қайд кард ки Педи Пимблет дар UFC бе мағлубият рафта истодааст ва акнун рӯзи сешанбе яъне пагоҳ бо эҳтимоли калон дар рейтинг ӯ ба топ 10 шомил мешавад. ана оиди Топурия бошад, пас ӯ эълон карда гуфт ки ба ӯ муҳориба зидди Ислам Махачев ваъда доданд. ман маҷбур нестам ки барои номзади довталаби рақами 1 шудан муҳориба гузаронам. ба ман дарҳол муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. умедворам ки ин кор тобистонӣ баргузор мегардад ё шояд моҳи сентябр. аммо ман аниқ боварӣ дорам ки муҳорибаи навбатии ман барои камарбанд мешавад. роҳбарони UFC ба ман ваъда доданд. маҳз барои ҳамин ман камарбанди вазни ним сабукро озод кардам. ман аз Ислам Махачев дар ҳама мавқеъ зуртарам. ман дар вақти муҳориба аз ӯ мепурсам ки усули дӯстмедоштагии ту кадом аст? дарс? хуб, ман туро бо тариқи дарс шикаст медиҳам. ман дар вақти муҳориба ӯро ба назди Ҳабиб мебарам ва дар назди Ҳабиб ин усулро мегузаронам. пеш Ҳабиб рақибони худро дар замин зада ҳамзамон бо Дана Вайт суҳбат мекард. ман бо худи Ҳабиб гап мезанам. ман Исламро бардошта ба назди Ҳабиб мебарам ва ба ӯ мегӯм: Ҳабиб, ман маҷбурам ки ин корро кунам. танҳо мепурсам ки усули дӯстмедоштаат кадом аст ва бо тариқи ҳамон усул ӯро шикаст медиҳам, гуфтааст Топурия. дӯстон, Илия Топурия дар ҳақиқат ҷангвари сахт ва хатарнок аст ва ҳамзамон бинед ки ӯ чӣ гуна суханҳои калон гуфта истодааст ва ҳамаи ин суханҳо албатта барои Исламро ғазабнок кардан аст ва бо ӯ ҷангидан. лекин Ислам Махачев то ҳол дар ягон эълони ӯ ҷавоб додагӣ нест. ба фикри шумо дӯстон муҳориба онҳо баргузор мегардад ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.